ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳамаатонро ба моҳи шарифи рамазон муборак мехоҳам гӯям. Бародарои азизам, ҳамватанои азизам, имрӯз ҳар чизе ки шуда истодааст дар Россия, ҳамаатон дида истодиятон. Барои ҳама қадар маслиҳати асосии ман ҳамин ки эҳтиёт шавед. Маслиҳати асосии ман, дилсӯзонаи ман ҳамин ки ҳаракат кунед ки вақте ки номи тоҷика мегиранд, чӣ хеле ки мо фахр мекунем ки ҳамин Абу Али ибн Сино дорем, Рудакӣ дорем, Фирдавсӣ дорем, Берунӣ дорем, чӣ хеле ки мо ҳамин хел фахр мекунем. Ман мехоҳам ки тамоми дунё ҳамин хел фахр кунад ки як рафиқи тоҷик дорад, як дӯсти тоҷик дорад. Барои ҳама қадар ҳама вақт фақат кори хуб ба даст занед, фақат кори нағз қатъи кор кунед ки номи миллата дунё ба бар доред. Беҳтарин чизе ки мехоҳам барои шумо гӯям. Барои ҳама қадар илматон қатъи машҳур кунед миллати моя, ҳунаратон қатъи, спорт, музика, дигар чизҳои тавоноитон қатъи ҳаракат кунед ки миллата мо машҳур кардан тавонем. Мо як умр фақат аз пушти бузургони гузаштагон фахр карда наметавем. Аз тоҷикони имрӯзамон бояд ки мо ҳаракат карда фахр кунем. Имрӯза коре ки шуда истодааст дар байни ҷамъияте ки дар дунё ҳозир гуфта истодиянд нисбати мани теракт, ҳамин баъзан хатоиҳои якта ё дута мисол бачаҳое ки бефаҳм аст ё чиз аст, мо намедонем то кадом дараҷа инҳо рост аст, дурӯғ аст. Не ки мо медонем ки терроризм миллат надорад. Ҳар як миллат ба хубаш аст, гандаш аст, ҳар як миллат ба олимаш аст, тавонош аст, бузургаш аст. Барои ҳамон ҳаракат кунед ки миллати мо бо бузургиҳо ёд кунанд, бо хубиҳо ёд кунанд, бо некиҳо ёд кунанд. илтимос мекунам аз ҳамаи шумо бародарои азизам. Раҳмати калом.